Салом подписчикҳо, иншолло хубен. Ҳаматон хуш омадем ба канали мо. Дахтарои хушрӯйма, ина ма дастархонакма партофтум. Анам хеле дастархони тоҷикона омода кардам. Ҳама каса хонаи мо биен. Дастархонам тайёр шид, хостам шумода навор кунам. Ина дахтаро самбуса напухтам, барое ки чия духобка надорум, чӣ хеле медонен хонамда. Барои ҳам қадар самбуса напухтам. Иҷо оли нонуро ҳуй накардам, гуфтам қоқ мешаванд. Намехай аз он дилам дастархонаки ма тайёр шид. ҳама каса хонаи мо биен хушрӯчои ма. Ясамин апо шаб хонаи мо биен. Таскили дахтарои хушрӯйма, чӣ хеле ки шумо медонен, маучама талвон ҳоҷи талвон кардам. Я маъракачаи чени зури расидагим кардам. худованд ҳамаи шуморам хонаи муборакша насиб гардона ва намехе хирсандиҳо да ҳама каса ҷамъ шена бишинен якҷоя. ҷада ма ҳама чиз ма тайёр кардам. оли наёмада будан хонагиҳо ма шумода навор кардам. ҳамаи шумода тамошои хуб дастгирӣ кунен видеора. ҳамаи шумода раҳмати аллоҳ барои дастгириҳотон, барои суханои хубтон. раҳмат ки мара тамошо мекунен ва канали мара интихоб карден. подписчикои ма беҳтаринан. ин қадар суханои хуб менависонед. ҳаматон миннатдорум. ҳаматон аз барои аллоҳ дӯст медорум. шумо чӣ ҳол дорен духтаро? да чӣ кору бор машғулен? мо да ҳамин хона қати Ёсаминҷон. иҷада боша ма гӯшбирон тайёр кардастам. гӯшбирона духтаро бе пиёзу бе болгарӣ кардам. ранги қайла барин 6 кило гӯшта кардамам хе. ки хай бо я апам наёмадак. хай худоро шукр расондак бо зиёдӣ кард. анам хай аз он дилам ҳаматон да тамошои хуб. умеддорам ки ин видеорам дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен ва суханои хуби худтонам менависонен. духтаро касе ки каналро медироя, агар маҳқул шид ҳатман подписатсия кунен. колокольчика биҷиқен ки видеои нав ба нави мара тамошо карда бутонен. азизони дилам, ҷада аллакай ма гӯшбиронакма бардоштам, бо шумода навор кардам. кадоим подписчики навай, ному Мадина, шавҳардор, соҳиби як фарзанд, 23 солаем. духтарои хушрӯйма, ма дар иҷа як так заказ кардам, пӯшидам, да шумо нишон додам. сайча мемонам беҳад чизои хушрӯ дора. ҳама намуди либос сатра дора. ин киртара ма интернет-магазини Закия Шоп заказ кардам ба хидмат. мана бениҳоят маҳқул шид. раҳмати калона таҷон беҳад киртааки хушрӯ. ин духтаро тобистонай двойкай хе киртаву румол часпидагиай. хе тугма дора духтаро хушрӯйма. маҳкам мекунем. тугмош ҳамаш рабочиян духтаро. шумо метавонед ки ба кирта пӯшем, метавонед ки хича тоқа пӯшем духтаро. дрозай то заминаи дарозиш тугма дора, то поёнам хел. ман шумодам тавсия метиҳам духтаро интернет-магазини апаҷон ма будроен заказ кунен. майра заказ кардам дар муддати 3 рӯз омада расид аз Санкт Петербург. духтаро
ба ҳамаи ҷои Россияро доставка доранд. Шумо метавонед ки бахтуна заказ кунед, харидорӣ кунед. Хали абаяк, платякҳои хушрӯ доранд, двойко доранд, сатр, тамоми чиза доранд барои занҳо. Метавонед ки заказ кунед. Ман силкаи ютубшона дар комментария закрепид мекунам. Бидроен ҳама каса дар канали Апаҷони ман подписатсия кунед, апашкара дастгирӣ кунед ва айноми канали ман салом расонед. Бениҳоят хурсанд мешавам азизони дилам. Баъд бо телеграм каналшона мемонам. Метавонед ки телеграмшонам подписатсия кунед. Борои беҳтарини бада бо давҷа шумо дида метавонед духтаро. Ман медонам ки шумо каси дар тавсия бутимтона медонед дастгириш мекунед, я пашкарам дастгирӣ мекунед. Апай беҳтарина ина духтаро бо як бор бинед остинакош манжет дора. Ина беҳад хушрӯакай азизони дилам. Медроем Апаҷони мара дастгирӣ мекунед ва ҳаматон дар комментария айноми канали ман салом расонед. Ман беҳад хурсанд мешавам. Кадомеда ки чизи дар кора скриншот кунед, дар ватсапшон роӣ кунед, рақамои ватсапшона мемонам роӣ кунед ва шуморо роӣ мекунанд. Хубиш дар чие ки дар равақда шумо доставкатона, посилкатона мегирем. Бисёр жда када наместем. Духтаро нигоҳ кунед, аҷои ботай духтаро. Ман розиюм аз касам. Раҳмати калон апай ширинам. хушрӯчои ман ютуб канал доранд. Хеле качествои видеошон пастай, не ки дар ҳақиқат либосошон хушрӯай. духтарои хушрӯи ман беҳад боракои хушрӯ доранд. Ина ҳами куртае ки ман заказ кардам. Ҳамоай беҳад хушрӯай нигоҳ кунед. Ҳама светоша доранд. Азбаски ман свети коричневи, сиёҳ, бежви берангакам халиҳо бисёр дорум. Ман свети сериша заказ кардам. Хеле сафедча метова, беҳад хушрӯай. Шуморам заказ кунед духтаро. нигоҳ кунед чӣ хеле двойкакҳои хушрӯ доранд. Чӣ хеле ки гуфтум дар хона сиёмка ки мекунанд, качествои видеошон камтар пастай, не ки дар ҳақиқат борошон хушрӯай. духтарои хушрӯи ман бидроем ба боварӣ заказ кунед. айноми канали ман гап занед, шумо дар скидка мекунанд духтаро. ба наздикии Апаҷон магазиншона мекушоям, барое ки дар хона видео кардан қиинай духтаро. качествоаш безеб мебиёяд. барои он қадар Апаҷона дастгирӣ кунед. ман бениҳоят хурсанд мешавам. ай ҳаматон миннатдорум. ҳаматон бидрои харидорӣ кунед. بگذاریم رحمت شما خوبین؟ از نیکاکا میارن یکم بار خانه من، خانه نوی من. اینش برای نیکاک. Boş. O boş amuçka. Çok şükür. Rahmat akimega. خوش آمده نه. چی داد باباش؟ پول؟ رحمت گفتی؟ در کار نیست نگفتی؟ بهترین ما ایجاد علاقه اوچمشون اومدن. نمخواه همه کسا شیشتیم. مشمولا دینیکا که نوار کردم. الوی مربون همه تونای نمخلی بچه چای دخترچای نصیب کردونه. یمو جیانکیم که کسال شده بود. در رانیماتسیا بود. هموای شکری خداحافظی سازه کلونک شده. همه تون نصیب کردونه. فرزند دی سالیم صالحه. اینجا باشه دخترام دسترخوانی چما هوی کردم. شما دا نوار کردم. سر اونو همه تون دا غریبین. دلاتون زیق میشه و من نوار میکنم که تماشا کنین. گیزالگی تون برویه. همه همی زنهای توجیکیمو که ویدیوز سیوم که میکنن چی میکنن. همش برای شما، برای که شما زیق نشوین و زیقتونا به همه ویدیو برورین. هست آدمی که
ягон оилаш дар Москва нестай бе ғарзи худаши шавҳараш. Ана михай азизони дилам, ҷавчамем хали чизако овардай бу баёсамҷоният падарка овардай. Бо шумо дар навор кардам. Духтаро мо хай оилавӣ дар ҳамиҷа ки ҳастем. Мо қай зала намешем, зиқ намешем, вале ҳаст одаме ки падар модараш, акау додар апау хоҳараш дар Тоҷикистонай. Наворора тамошо мекунад, хурсанд мешавад, барои қадар барои шуморо навор мекунам. Мира бинед чӣ қадar ширин ховай духтаро. Бачаи апамай. Шумо дар ниникака навор кардам. Ҷада боша аллакай сарша мӯи сарша гирифтестан. Духтаро хушрӯйма. Сартароша ниникака сарша кал кадестай дадам. Хонаи ма саркаргӣ омадиё. Ина калш кадесем ку биёрен сумпартен чпартен иҷа мошинка ба шумора. Бачача. Гира намекуна бонигу. Калак форидаш. Гигае. О гигае. Ҳама гириш када бечора мега чӣ гапайда иҷа. Гӯша бинен чанқай. Набриш бо. Набри бо гӯшоша. Кӯдакҳо ҷа бозӣ доранд духтаро. Чӣ шонаҳои кадестем хурсандӣ доранд. Шампанский. Кола яку. Просто хурсандӣ мекунам. Давай папа откроет. Не, подожди. Вот так вот. Держи это. На параметре. Сейчас, не, я аккуратненько. Давай быстро. Ами кубу хонен чӣ набоша бо ман нафаҳмида детский гуфтам гирифтам. Не, Детский ая? Дай папи.